Бинандагони шумо. Хайр, рости мавзӯъ ҳарбӣ аст. Ман Фарангиз. Гӯем, ки бародарам Хайрулло ҳам мисол аст. Он чизое ки ҳамо ҳарбиро дар зиндонҳо дидагишам ва бештар ҳуқуқҳоам гап зад. Аслан мо фақат облава, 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 облава. Ман шав то соати қариби 3:30 ман дар бораи ҳарбӣ муқоиса кофтагӣ ҳастам: Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва аз он ҷумла Аврупо ва ғайраҳо. Мо ҳеҷ гоҳ намегем, ки ҳамин ҳарбӣ мода барои чӣ дар кор аст, ҳамин қадар солдат аслан барои чӣ дар кор аст, дар ҳолате ки мо вазифаи солдат сарҳад ва ҷойҳои стратегӣ ва ғайра чизҳоро бигӯем, ки нигоҳ кардан, ҳимоя кардан, дар ҳолате ки мо беғарзи чорта аэропорт, чорта железнодорожный вокзал, гӯем, ки дигар ягон чизи стратегӣ надорем, завод паводи хеле чиз надорем. Раҳ дорем аз Хитой аст, Хитой охранаи шахсӣ гирифтагӣ аст, тарозу мондагӣ пул мегирад. Дигар мо ягон корхона, ягон чизи надорем давлатӣ, ки солдатуро ҳимоя кунад. Вообще-то количествои солдате ки мо дорем, чӣ дар кор аст ҳамин? Ман ҳамишда аслан ҳайрон ҳастам, ки чӣ дар кор аст. Баъд аҷибиш дар и аст: 79 миллион доллар солона расходи ҳарбӣ аст. 79 миллион? 74, может быть. Хато не, 79. 79 миллион доллар мо солона буҷаи ҳарбӣ расход мекунем. Неужели гречка ҳам қимат бошад қати прилёвка? Там же якта гречка есть, макаронам ҳаст. Ну, я говорю же, вот неужели макарон қати гречка, прилёвка ҳам қадар нархаш қимат бошад, ки мо 79 миллион доллар расход кунем дар ҳарбӣ? Ну, опять же, коррупция. Пас и солдата барои ҳамун сума просто списать кардан мебаранд, и солдата ира меқапанд. Мо реально мо намегирем, мисол, 500 000 солдат мегирем, 200 000, но мо качество тайёр кунем. Ӯ солдате ки бечора раҳ гашта наметавона, ай гишнагӣ раҳашаш рафтагӣ, ай дар кӯча саг намондай, то пишкаш ҳарит карда хӯрдаистанд, ӯ солдат ӯ ватан ҳимоя мекуна. Мо солдат надорем и просто як номи ки як номаш ки нами ҳарбӣ, просто сум списать кунан. Аиҷа як солдат 2 сол хизмат мекуна, 2 сол. Баъд аз 2 сол мея, мега, ки ман дар 2 сол 16та тир парондагиам. Боқӣ чӣ кор кардӣ? Боқӣ носки шушт, трусик шушт, ана бигем, магазин давид, рафт ба командира сигарет гирифт омад, нос гирифт омад, хизмати командира кард, гӯспанди командира ғонӣ кард. Дембло рӯзи дурозуро очаша таҳқир кардан, апаша таҳқир кардан, хоҳарша таҳқир кардан, дашном кардан, дашном кардан. Ӯ дигар мардакиш намонд, ӯ слабый шид, заиф шид. Мардак дар пеши дагару тари гапа гап зана, глоткаша меканӣ. Як мардака мебаранд, занак мекунанд, дар уҷа фандш мекунанд, ки ту нав мардак шидӣ. Ту чӣ хеле мардаке, ки дар пеши ту хоҳарта таҳқир мекунанд, очата дашном мекунанд, хоҳарта дашном мекунанд, зачумаритат мекунанд, носки мешӯй, ту мегӯй: «Ман нав мардак шидам». Ӯ чӣ хеле мардак мешавӣ дар уҷа? Ту наоборот дар кӯча мардак будӣ. Ин ҳамун комбинати заиф кардани мардо ҳаст, марда заиф мекунад ӯ комбинат. Яъне ки армия заиф мекунад, шумо чунин гуфтани ҳастед? Мекунад, заиф мекунад армия. Ба ҷое ки Барои чӣ? Барои ки мардак, барои бибинед, имрӯз модари тоҷик дар пеши бачаҳои тоҷик дар Москва таҷовуз мешавад, хати дигар миллатҳо меравад, дар дарини вагон хов меравад, дари вагони дигариш 50та тоҷикай ку рпкиш намепарад. Барои чӣ? Барои ки Барое ки номуси ёра дар ҳарбӣ мекушанд. Аппата фалон кунем, очата фалон кунем, хоҳарта фалон кунем, фалони аппа, фалони оча, фалони хоҳар, занта фалон кунем, зани нав гирифтӣ. Инами ҳамин чиз хати ҳамун номуси ҳамура ғурура мекушанд. Ин чиз таҷовуз кардан, ҳақорат кардан обычно мешава, мемона. Яъне ки ягон грамм чувствои ғурур юра намехезонад. Агар хизмат рафта нарафта бошад чӣ? Номус юра трогать намекунад. Ҳозир ҳамин то охира бугум, баъд саволотон бтед. Яъне номуси ура намерасад. Сабаб ки бигем ки ира уже заиф карданд. Ва вақте ки поколение боло заиф шидан мегирад, ҳама вақт поколение поён ай боло ирод мегирад, яъне ки ибрат мегирад. Вақте мебинад, ки поколение боло заифай, поёнам дигаам хел заиф шида рафтан мегирад. Насли нав заиф шида рафтан мегирад, поколение на поколение. Ғурур пайдо намешавад. Наход танкҳои мо, оли бародар гуфта истодааст, фахр карда гуфта истодааст, ки Россия списать кардаги танкҳоша мо дамета, ӯ танкҳо гарени мощный аст. Мо дусаду чандта танка дорем, ман шав дидам. Хато накунам, 249та, 44таам танка дорем, 24таам хел танка дорем. Но танка не, общий военный техника, 224та танк, ам танка буд. Хоб, самолёт мо чандта дорем? Мо лётчик Тоҷикистонда надорем, ай тоҷик лётчик. Яъне ки ҳамун истребителҳои мора хориҷӣ мерона, тоҷик намерона ура. Барое ки мо мактабша надорем ура. Ин чиз проблема ҳаст дар мо. Ё рӯзи дуроз дар дастошон тиёқ мераванд ай кӯча, ту биё фалонӣ хизмат кӣ, ту биё хизмат кӣ, иҷа қарз қарзи ватанай, иҷа биё ту хизмат кӣ. Дар ҳолате ки шумо отчёт битен, ки 79 миллион доллара шумо дар гречка расход кардестед, як либоса 13 солдат мепӯша, 13 поколение мепӯша як либоса, я патинка на пошнаш мондагиай, на чиш, на хеле каҷала шидагӣ рафтагӣ. Солдата меёрем, пош наметем, пои ӯра майб мекунем. Фалони апа, рост бес, наланг, рост ра бигард. Ӯ бечора маҷбур ба пошна каҷела. Як одами солим оварда, як патинкаи каҷела дода, як либоси остинош кашон. Ӯ якта ҳаму военный часта яксаду чанд дона парадный форма ҳастай, яксаду чанд дона парадный форма ҳастай. Парад гузаштан, гӯем, ё ки ҳамо присяга қабул кардан, ҳамора меёранд, мепӯшонанд. Ҳама бучид, мега ки иҷа бидуроем, бикашен, давай кӯҳнора пӯшен, ки уна дедо партофта рафтаги либосора пӯшен. Яъне ки чӣ ҳарбӣ аст аслан? Чӣ ҳарбӣ дар ҳолате ки дар дохили ҳарбӣ низом набошад, нест қонун? Ҳамин солдата як таҷовуз намекунанд, халос. Рӯзи дуроз оча фалон, аппа фалон, хоҳар фалон, фалони аппа, фалониев, хоҳар, оча, рӯзи дуроз. Чӣ тарбия бигира юҷа? Баъд чӣ дар кор аст унамуқа солдата ҷамъ кардан дар ҳамуҷа? Кида дар кор аст? Намешавад, ки мо мисол 500 000 неу, мо мисол 100 000 солдат бигирем, зато качество қати тайёр кунем. Зато гуфти ҳамун гапо, ҳамун 79 миллион доллара гречка неу, бо гӯшт бихарем, битем, таъмин кунем, либоси хуб бихарем, яроқ бигирем, битем. Солдат дар ӯ 2 соли хизмата 16 дона тир парондааст. Положено шанқа аст, киҷо шид дигар тиро? Ҳамаи ёра учебка гуфта списать мекунанд ё контрабанда қатӣ мебаранд, дар Афғонистон мефурӯшанд, пул мекунанд, доллар мекунанд, меёранд. Ҳамаи намиранд. Яроқора Россия списать гуфта дар Тоҷикистон мета, Тоҷикистон баъд як сол списать гуфта дар Афғонистон мебаранд, мефурӯшанд, пул кор мекунанд. Пеш аз як инсона, як одама як ҷо даъват кардан, уҷа бояд низом дошта бошад. Аслан айби мардуми тоҷик хича, айби мардум аст, хомӯш истодан. Ҳамсояро бурдан, иш хомӯш истод. Дар қишлоқ омада хомӯш истод. Дар облава ҳозир ҳамун милиса, ҳарбӣ ё ки бигем ки военкомат, ино облава намекунанд. Облавара нештатнико мекунанд. Ҳамун чандин облавае ки боша, шумо як бор назорат кунед, якта нимташда ягон одами низомӣ агар қуш набоша, ҳамаи ҳамира нештатнико анҷом метаҳанд. Барои чӣ? Барои сари ҳар як сарбоз овардан маблағи муайян аст. Маблағи муайян аст. Як сарбоза биёр, фалон пул, гӯем ки, награда мегирӣ сари як сарбоз. Ман вақти Тоҷикистон будам, да, предложение мадам шидагӣ буд 100 бор. Мисол ки биё, та добровольно мерем, мевардорем. Дар бозори Помирбозор як бача аст, як чишмиш курай, ай ёвонай, намедонам ай гиҷоя, як чишмиш каҷела. Ӯ ягон алоқа да ягон ҳарбӣ, да ягон ҷо надорад. Мисол гирем, ӯ дар бозор стоянкада пулчинакай. Вақти облавада гражданский ай, як мошини Леганзе гирифтагӣ буд ҳамун давр замон да, ман ҳамунҷа буданда. Бигем, се нафар мешида, намедонам ош кӣ буданд, меомадан, хона ба хона қапида, бор карда, дар мошини ҳаму мебурдан, дар, бигем ки, военкомат месупоридан. Ва дар фикр кунам, охири мо ё ки ҳар як солдат ҳам бурданда, ягон ҳафтада ё ки 10-та, 20-та бурданда, баъд наградашона мегирифтанд. Ин чиз открыт аст дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон ягон ҳарбӣ биромада облава намекунад ва ягон таю ҳуҷҷатам нишон намета. Ӯода гарантӣ метаҳанд, ки барои кортон суд намешен. Ҳеч як қонун нест. Шумо бикунен, бигирен, биёрен, иҷара мо пир кунем. Барои ҳамон вақте ки мардум агар биқапанд, якта дуташа бизананд, бикованд, ку чӣ документ дорӣ, ки то омадӣ, вообще-то тай военкомати ки? Ози Тоҷикистонда сезони облавада ман любой хона бидром, облава кунам, фарзандча бигирам, кашола када бизвори дар мошин бор кунам, як қишлоқ одамай ку ҳеҷ ка интересовать намекунад, ки ман ҳарбӣ ҳастам, ман вазифадор ҳастам дар ҳамин, ё ки ман просто як одами гражданскием. Бигем ки ура мебарам, мекишимаш, намедонам, любой кор кунам, ҳеҷ ка ҳама оҳ, облавай хаб. Яъне номи облава дар гӯши мардум шитагия. Як каса бидро дар хонаш таҷовуз ка, бибро бира, мега ки облава омада буд, намега ки як маньяк омада буд. Садотон нест. Мегӯям, 10 нафари дигар тамошобин аст, тамошо мекунанд, нестанд. Як қишлоқ тамошо мебинад, 10 нафару беста. Ҳамун як қишлоқ ҳами ба ҳазор ба сари баланд тамошо мекунанд, меистанд. Ҳеҷ ка ку намеқапа ҳамура, ку иҷа биё, ку биши иҷа, калта намебанданаш даст почаша. Ки ту, ай кадоми фармонат куҷо шид, коғазат ки тура иҷозат дод, коғаз дод, ки бира ҳами кора бикӣ? Яъне бояд фармон. Як мошин, мошинай, як мошини, як мошин путёвка надошта бошад, дар кӯча биромада наметавонад. Як мошини давлатӣ барои путёвка дар корай. Ё гражданский ҳеҷ ка надорад. Ман мегӯм, ман худам медонистагӣ, номаш давлат буд, кури давлат мегуфтанд. Ба худо қасам, медромад хонаи одамода ку мевардошт, одаморо мегирифт, мебурд. Дар ҳам бозор стоянкада пулчинак буд, тобистонда тарбуз меовард, тарбуз мефурӯхт. Сезони облавада солдат мефурӯхт, мерафт, вай кӯча меқапид, меомад, договор доштан хати военкомат, меовард, меспорид, бигем ки нештатник буд, пул мегирифт. И ягон ҷои пинҳониш нест. Ҳозирам ҳамин ришдору намо риш доран, намо бибинен, агар видеода наворода аҳамият ден, аммо ҳамаи ё, бигем ки, нештатникон ё договор қатиян, сари солдат пул мегирад. 300 сум, 500 сум сари солдат пул бигирад. Имрӯз тоҷик живой товар шидаги. Ай хонаи очаш медиздӣ, меёрӣ, дар давлат, дар военкомат меспориш, 500 сомон пул мегирӣ. Залалат кардааст. Тоҷик тоҷики бародари худро бурда супурда истодааст. Ҳеҷ барои он ки падар, модар, қишлоқ, аҳл, аҳолӣ, маҳалла, шаҳр Похреншона ки чӣ мешавад дар уҷа. Намега, ки фардо фарзанди мара ҳами кора мекунад. Ай ман нест ку, мега, рафтан мегирад, саршона хафта. Проблема сари аст. Кудутша биқапем, бизанен, калта бибанден ку, документоша бинен, ки аст ҳамон одам. Ӯ на документ нишон медиҳад, на гап мезана, на ҳичи. Барое ки мега: «Хай, биги биё, метавонӣ, биги биё, пулта биги». Сари солдат 500 сомонӣ ё 400 сомонӣ ё 300 сомонӣ чӣ бисёра. Сағраи гишна мерава, облава мекунад, дигар сағра намегира, меёрад. Лекин фикр намекунад, фарзанди худаш ҳами чӣ меояд. Ӯ ҳеҷ чиза фикр намекунад. Проблема сари аст. Мо мушкилӣ дар ин чиз бисёр дорем. Мо техникаҳои ҳарбимона ё ки яроқи ҳарбимона ё буҷаи ҳарбиро агар назар кунем, мо солидный буҷа расход мекунем, 79 миллион доллар солона. Мо бисёр солидный пул аст, ки бояд ҳар як солдат гуфти ҳамун гапо. Мо чанд қа солдат дорем? 79 миллион доллар, сесад. Ҳозир ман ба шумо мегӯям. Солдат дар моҳи дар соли 21 бошад, агар яксола солдат хизмат кардагӣ, 600 000. Аз 600 000 занято, агар банд бошад, агар 8080, дар запас бошад, агар 15 000 дорем. Яъне 8800-та бигем, чӣ дорем? Анакун ина бед, бюджете ки дар соли 21 расход буд, 74 миллион доллар. Пас аз ҳамун 74 миллион доллар ба ҳамун нафароне, ки ҳозир шумо гуфтед ку, пештар меран, барои як сум бурда метиҳанд ба военкомат, гражданское лицо, аз ҳамун маблағи бюджети 74 миллион. Шумо бо инҷа хавотир ҳастем, ки барои гречка наход 74 миллион равад. Ман ҳамуро мегӯм. Дар инҷа общий ҳамун буҷае, ки бигем, хурду хӯроки сарбоз, ана либоси сарбоз ва гуногун, гӯем ки ҳамон чизе, ки ҳамун яроқ, таҷҳизот, ҳамаи ҳамин чиз ворид мешавад дар ин сумма. Яъне ҳамаи ҳамин чиз. Мо танка истифода намебарем, мо яроқ истифода намебарем. Мо шаш доная солдат тир мепаронад. Мо дар и тараф, дар либос мо расход надорем. Мо единственный ҳами гречка метиҳем солдатуда. Бароям мегӯм, находи гречкаи қадар қимат боша, 79 миллион доллар солона мо расход кунем дар ин чиз. Военный чи надорем, не, самолёт дорем, военный самолёто дорем, лекин кадр аз куҷо? Охи, мо военный самолёт будан қати мо надорем ҳамун школаи ҳамура, ки мо истребитель ёд бутему солдата ё ки як сарбоза ё як офицера, ки ӯ тайёр шава. Мо мебарем, дар хориҷ мехононем, мегирем, меёремаш ура. Намедонам, дигар чӣ аҳвол мешава уҷа. Ман боварӣ дорам, амура тоҷико ай намекунанд. Амура аму чандта самолёт истребитель дорем, ман шав дида будам, амон Википедия рози бинед, ман мегӯм. Бисёр надорем, намедонам. Чорта ҳамун парвоз мекунад, чорта истребитель парвоз мекунад, яъне готов аст. Ҳозир беспилотник бо гирифта истодан ку, беспилотник гирифта истодан ку, бо пилотам дар кор намешад. Беспилотники ранги Россия вори Орлан 10 гирифта истода. Орлан десятый гуфт, ман ӯра дидам, ай ханда расис шидам. Ӯ Орлан десятый ра барои парвоз додан, ӯ як 25 метрай, 30 метрай хеле лоток дора, дуруни ӯ резин дора, ранги рогатка барин. Ӯро аввал заряжать мекунӣ, иҷа кружок дора, тов мети, тов мети, тов мети, Орлан десять а меёри, мемонӣ дар болош, Орлан десять а заводить мекунӣ, Орлан десять а камероша рост мекунӣ. Ӯ Орлан десять а баъд як, ду, се мега ку, ба иҷа запуск метӣ. Ӯ кольцо надоштай, чарх надоштай, худаш намешиштай, худаш намехестай. Баъду фуромаданда, хай, ягон палатка малатка, дарахт парахта зада, агар нашкана, соқ саломат фуроя. Баъд камераро аҷа гирифта, баъд записьора медида буда. Хулоси, Орлан десять буда. Бензобакиш баклажка 1,5 литра будааст. То ҳам тамом шидана парвоз мекунад. Моторш мотори холодильник буда, холодильники зил аст ку, ҳамтари холодильники, ҳамотари мотор будааст, дуруништа ҳамо кор мекардааст. Ина бед, Википедия инҷа гуфта истодааст, ки аз ма ин Global чӣ кардаге, Global Firepower ҳамин таҳқиқот мебарад байни ҳамин давлатҳо, масъалаи ҳарбӣ кати. 141 ҷой будааст. Аз ҳамин 141-ум ҷой Тоҷикистон бошад 130-ум ҷо истодааст. Аз ҳамин сустии, слабости ҳарбӣ, самая слабая армия. 131 ҷо ҳаст, 129-ум ҷода истодагӣ аст. Дар ин дар ҳамон ҷо самая слабая армия признавать карда истодаанд. Дар ҳамн шава манам дидагим, ки вообще не боеспособная армия, барое ки нест дар уҷа армияе, ки боеспособный бошад. Агар ки бибинен, Қирғизистона бибинен, Қирғизистон дар тамоми ҳамун соҳаҳо яроқдорӣ, бигем ки мода чӣ дар кор аст? Солдате ки мебарем, ҳамунҷа дар дуруни часть носки мешува мегарда, намедонам, гречкаш мети, бечорара ҳақорат чӣ мекунӣ? Чӣ дар кор аст ҳаму, дар ҳолате ки мо стандарт метр 75 боло қад боша, мисол, 80 стандарт боша, қабул кунем ура. Дигариёша ҳо бигирен, як училище рост кунен, военный училище, бирава ҳамунҷа дарс бихона кам таракак дар бораи ҳам чиз, ё ки 6 моҳаш кунед ошаку, 6 моҳ, 6 моҳ тамрин кунад военный, ҷавобш битем, бирава, тамом. Дигариёша чӣ дар кор аст? Ҳаму соф бечора камбағал, хунукзадагиву ранг рӯш кандагиро овардааст. Дар ҳамуҷа 6 моҳ ӯро тамрин бите, баъди 6 моҳ ҷавобш бите, бирава. Лозим нест явро қапида истодан. Дар муддати 6 моҳ ёд мегирифтагиш ёд мегирад. 6 моҳ яроқа ёд бите, гӯем, ҳамун ҳаракатҳои яроқ, истифода бурдан аз яроқ, 6 моҳ дарс бите, ёд бите, ҷавоб бите, бирава. Солдат дар кор нест. Модавтаре бигем ки чиз дар ҳарбӣ хай вонӣ кардани сарҳад, вонӣ кардани дигар ҷойҳои стратегӣ. Инам ёра бибинед, инами ҳарбӣ, ки дар пеши ман ҳарбӣ аст. Бовар кунед, ҳарбиро мебинед, ягонташ хеле, бигем ки, ақаллан 1,75, 1,80 қад надоранд. Ҳамаш ҳами 1,90 боло стандартанда қадошон, ҳами хел буз бала, буз бала. Ёра службашон аҷоибот мегзара. Метавона дар хонаш беста, ҳамун дежурный вақт дора, мерава, формаша мепӯша, дежурный мебироя, мисол, ҳамун соати хизмат ё бо метавона биёд, дар хонаш хоб рава. Я аҷоибот хизмат доранд ё. Контрактнико. О. Контрактнико метавонад. Хонаш агар наздик боша, ҳамун ҷои частьшда мерава, ҳарбиша мегзарона, бега мегарда, меяд, дар бигем ки ҳамун сменша мегзарона, соати чиша бо меяд, дар хонаш мешина, озод мегарда дар кӯча. Инро бубинед, дар Тоҷикистон ман ҳозир аз ин ҷо ёфтам, чӣ будааст? Самое большое количество танков в Центральной Азии Туркманистонда будааст, аз ҳама бисёр, 680 единиц, дар Ӯзбекистон 420, дар Қазоқистон 310, Қирғизистон 215, аз ҳама камаш дар Тоҷикистон 47 дона дорад ҳамагӣ. Ана 47 танка. Дона танка дорад. Хато кардам, дусаду чандта гуфта. Не, шумо хато кардед, да, ҳеҷ гап не. Общий бронетехника, общий бронетехника 224та, хато накунам, ё чандта общий бронетехника, БМП, БТР ва, бигем ки, танка, ҳамаям бронетехникаш общий дусаду чандта аст общий. Шояд. Чунин баланд хати гуфта истодааст, ки мода Россия тамоми списать шидаги чизоша дода истодааст. Мо дар чизи техникии ҳарбӣ мо бақувватем. Шояд дода боша, ина ҳеҷ ка гуфта наметавонад. Яке ҳам аюро фурӯхтестанд. Аиҷа мегиранд, иҷабдагиша мефурӯшанд, аиҷа мегиранд, дар ҷош мемонад, иҷабдагиша мефурӯшанд. Бале, ин агар муқоиса кунем бо дигар давлатҳо, да, муқоиса кунем, бен дур намерем, дур мо Аврупоиро намегирем, дигар дигар Русия, дигар ҷоро фақат мегирем, дар ҳамин Осиёи Миёна, давлатҳои мо Осиёи Миёна муқоиса кунем, агар дар Қирғизистон имрӯз дух када, вақте ки дар Тоҷикистон, бигем, дандон нишон метаҳад, дух када, ин маънои ӯро дорад, ки ӯ уверен аст, ки армияш аз Тоҷикистон бақувват аст, системаш бақувват аст, сарбозаш бақувват аст. Аз сарбози Тоҷикистон дида сарбозаш сер ҳаст, аз яроқи Тоҷикистон дида яроқаш бақувват аст. Аз бронетехникош дида, аз бронетехникои зиёдтар ва бақувват аст. Сарбозош ҳамашон, бигем, уверенный, изучать кардагӣ ҳастанд. Бале, садотон гум шуд, садо нест. Анаку хуб шуд, садотон гум шуде ки. Иҷа аз ма дар блютус дохил шида будам. Хел гӯем, дар ҳолате ки мо, дар ҳолати Қирғизистон барои мо ҳамла мекунад, ин боварӣ дорад, ки уверенный аст, ки сарбозаш, як сарбозаш дар 10 сарбози мо, бигем, зур меяд. Барои ҳамо боварӣ дорад. Зиёд аст. Агар фақат танкара гирем аз Тоҷикистон, аз Қирғизистон 215 дорад. Мо фақат танкара, ман ҳозир танкара гирифтастам, аз Тоҷикистон ҳамагӣ 47-та, 100-таам надорем мо. Барои ҳамин уверена аст. Фурӯхтем, охи мондагиша Эмомалӣ каса кардагиай, фурӯхта, пул кардагиай, дигариёша Дубайда бачаҳош, наберош кайф кардагиай, Рустам одих кардагиай, хондагиай дар Амрико, пул дар кор буд, фурӯх военный техникора, автоматора, вооруженка. Да мо численности яроқи мо ку просто дар болои коғаз аст, дар асл ӯ чиз нест, надорем ҳамун чиза. Агар ҳамҷа бигӯянд, ки мо да 500-та гранатомёт дорем ку, ман мегӯм, дурӯғ мегӯянд. Ҳамҷа 50 дона мондагиай, 450-таша фурӯхтагиам нест. Ман ҳами ошкор ша бигӯм, якта шиноси ма, хеш табори ма дар нами фурӯхтани яроқҳои Тоҷикистон дар Афғонистон заниматься мекунад, яъне ки аз давлата мебара, мефурӯша. Одами ҳарбӣ аст, погранвойск кор мекунад. Конкретно мега, ки нами яроқҳоро полный рост аз дигар давлатҳо хайрия метан, садақа. Мо армияи садақа хати зиндагӣ дорем, худмонам садақа хатием, армиямонам садақаву хайрия қати зиндагӣ мекунад. Кадоми ягон пистолет ёрдам куна, кадоми я чор пачка тир ёрдам куна, мо намехарем. Яки 79 миллион доллар мо списать мекунем дар буҷа, ура мезанем дар киса. Бо ин 79 миллион доллар армияе ки мо дорем, солдатое ки мо дорем, бояд ва ё хушрӯ зиндагӣ мекарданд, ва ё дуздӣ намекарданд. По крайней мере, афсаро биромада дуздӣ намекарданд, гушна намемонданд, ҷиноят намекарданд. Аблава, агар ки ҳамон 79 миллион доллар сарф мекарданд дар ҳақиқат барои хӯрокашон, барои пӯшокашон, ман фикр накунам, ки имрӯз облава карда аз қади кӯча мебурдам маҷбурӣ. Барои ҳамиам ҳамон меҳмонои ваъдадодагии шумо, ки бояд меомадан, намеомадан. Ман имрӯз пурсон кардани будам, ки буҷаи давлат куҷо ҳаст, яъне куҷо мекунанд буҷаи ҳарбӣ? 79 миллион ҷидо мешавад. Хоб, чаро барои мо қадар сарбоз барои чӣ дар кор аст? Чӣ дар кор аст? Моро дар дуруни час 2 сол носки шӯёндан, ҳақорат кардан дар ҳамуҷа рӯзи дуроз. Дар пеши хонаи ма дута частай дар Чкаловск, якта президентская, якта ДШБ ҳастай, десантский войска. Дута часть дар пеши хонаи ма дар Чкаловский, яъне дута часть дар як ҷо. Ман ҳар рӯз солдатоша мебинам, ҳар рӯз медидам, чӣ кор мекунам. Ҳичи, рӯзи дуроз саҳар қати як медаванд, рӯзи дуроз дар дуруни часть дар вехи забор меистанд, нос металбанд, нон металбанд. ДШБ президент, президентский шакаку камтарагаку обеспеченитара ДШБ. Ҳамон вертолёте ки съёмка кардагиянд, ай вертолёт мепаранд сарбозои Эмомалӣ Раҳмон ку, мерем Қирғизистона мегирем, айнан дар анамо ДШБ съёмка шидагӣ аст, дар ҳамон, бигем, ки пеши больница, да ҳамо Чкаловский, да пушти узел связь. Терезаҳошда чи задагиан, на фанер задагиан. Терезаҳошда фанер задагиан, ҳамон вертолёт дар ҳамон ҷо истодагӣ аст айнан, яъне ки заборш паста какай ура, ҳамн одама ҳамиҷаш дамия заборш. Солдат ай пара мегзари: «Ака, нос надорӣ? Ака, нос, ака, илтимос, як халта нос бихар, командир мара нос гуфтагия». Командир солдата гуфтагия: «Бега як халта нос пайдо ки биёр, бизой», мега, «биги биё». Солдат маҷбур ай ки бирава биталба, ба ура як халта нос бигира бия. Яъне солдата ба гадоӣ маҷбур мекунад. Чӣ лозим аст инами облава, чӣ лозим аст? Либосҳои солдатое бинед, раҳми одам мебиёд. Вай патинкаша, вай мӯзаша бинед, чӣ калон аст. Се поколение пӯшидаги музаро. Офарин, муза кел бо тоқат кадиста. Баъзеош ай соли 91, 92 ба ай ҷанг мондаги либосоай. Мо надорем. Як ракета дар ҳамун ҷо буд, алюминӣ будааст. Солдатҳо фаҳмиданд, ки ракета, макети ракета буд ҳамун Дешебеда. Урам камкам ҳам дар пеши журналистҳо ягон интервю мегирифтанд. Солдатҳо фаҳмиданд, ки алюминай. Шавошав ҳамун ракетаро канда бурда, дар ким кадом алюмин пора пора карда, ракетара фурӯхта, пул карда. Ай пиштиу дута солдат судам шид. Хай, судам кардан барои вай, лекин барои облава дузда бурдан суд накардан ягон каса. Ай вертолёт як хеши ма, ака, открыто ша бигӯм, сварщик буд, дар ҳамун час кор мекард. Ай оҳанои вертолёт, намедонам, я шашта печка сохта фурӯхтагиай. Бурида бурида печка месохт, буржуйка, печкаи чӣ месохт, аз ҳамин мефурӯхт, ҳамин вертолёт. И командиро мегуфтанд дар ҳамун ҷо, ки мисол гирем, запас оҳан, запас ҳамун чизое ки ҳаст, мега, чӣ метавонӣ бисоз, бифурӯш, мора пул бите. Хай, гадоя аст айдохил. Агар ки натонам пули калон кор карда, яъне ин тавр. Сайфулло гуфтани завхоз дошт дар ҳамҷо. Файзулло буд, Сайфулло буд, Сайфулло завхоз буд. Продуктара мегирифтан, меомадан, ҳамара ай склад дайдар медромад, ай пара мегирифтан, через забор солдатода медодан: барен, фурӯшен, фурӯшен, бигирен, биен. Солдат кӯча ба кӯча, хона ба хона: гречка намегири, апа, намедонам, хола, картошка намегирӣ, пиёз намегирӣ? Солдат дар кӯча, дар ҳолате ки моли чира бифурӯшад. Во командиро хонаошон меоварданд. Моли ҳарбира. Ҳамсояи ма будамуш, о хонаш меовард. Айҷа бор карда, бо пулот рӯй мекарданд. Айҷа бор карда, таксиёда, мошиноро дар болоош мошина заказ мекарданд. Янга полный рост контр бизнесмен буд. Меомад: картошка чанд қадар курай? 50 халта. Тамом, мардакҷонам, 50 халта картошка дар курай, клиент дорум. Мардаки шаб то саҳара солдатора картошка мекашонд, меовард, ё саҳар қатӣ мефурӯхтанд. Ну вот, намедонам, барои чӣ ёда солдат дар курай. Ин то что шумо худатон дидаги ҳастед, наблюдать карда ҳастаги, по своими глазами вы видели. Ма ҳамаша ном фамилияша мегум. Не, ному фамилияша нагӯед, нагиранд, бурда бу маҳкамашон кунанд. Мумкин аз коран рафтагӣ бошану. Рафтааст, нарафтааст, ма ҳамаша ному фамилияша мегум, ҳамаша, ҳамаша, чи ай Дешебеша, чи аз президентскиша. Ман ному фамилияшо намедонам, то ҳамо чӣ коро мекарданд дар ҳамуҷо, чи чи бизнесо мекарданд. Хайку, президентский более закрытый тар буда. Инаиш поли ҳуйда буд, Дешебеш. Намедонам, барои чӣ буд ҳамин чиз. Ҳукумат да чӣ лозим аст? Ё барои издеваться кардани мардум дар кор аст? Ҳози ҳамн солдата облава карда куҷо бурдести, ман бидонам, куҷо? Ҳами Дешебе меёрӣ, ҳами аҳволда меёрӣ, шав картошка бидизда бифурӯша, руған бидизда бифурӯша. Ман намефаҳмам. Мо солдат надорем, мо боевой готовность надорем. Оли мо худмон худмонро утешать мекунем, дурӯғ мегӯем, ки мо дорем, мо хеле, мо зурем. Мо ҳичи надорем. Мо чӣ, мо гум кардагием ҳастем, чӣ мегӯям? Мо номус надорем, номус. Вақте ки одам номус дошта боша, як қишлоқ мардак қишлоқ як бачара мегиранд, мераванд облава, ё ки як бегона инсон ҳирг мекунад, ки фарзанди ӯро дуздиданӣ. Бовар кунед, мирғ мирғайку, аммо оли ман видеоша нигоҳ мекунам, мепартом, нигоҳ кунем. Мирғ мирғ, як уқоб меяд барои бачаҳоша гирифтан ку, мирғ қати уқоб меҷанга, мем равре, ки бачаҳоша намета, барое ки уқоб бегона омада, сиф мехоҳад бача. Руба қати меҷанга, е руба қати меҷанга, ки бачаҳоша надизда. Мо ай мирғдаки поён бошем, вақти фарзанди моро, фарзанди ҳамсояи ма, фарзанди бо мегӯяд: иннамал муминуна ихва, мегӯям, бародар мумин, мумин бародари мумина, мегӯям, мусулмон бародари мусулмона. Дар қишлоқш омадааст, аз хонаш, айким кадом қишлоқ омадагӣ, айким кадом шаҳр омада, ай қишлоқ бачаеро гирифта, ами кунуш қабида, ременташ Бор карда мошин да гӯспан вори ба гирия дора, вағас дора, бор мекунанд, мераванд, ҳамаш тари нигоҳ доранд, мисли ҳамоне ки дар ҷангал харо ҳастанд, шер меояд, ча мезана, ҳамаш гӯша сих мекунад, нигоҳ мекунад, бо алафша хӯрдан мегирад. Мо аз ҳамун хари ҷангал ягон камбудӣ надорем дар рафторомон. Дуруст гуфтед, рост. Ин наворо ҳаст ку, бо чашми худ дида истодаем. Дар байни автовокзал, дар пеши такси наму қадар мард истодагӣ, аз миёнаш қапида ду нафар як каса бизвори бурда истодан ку, дигариёш хари ҷангал вори ку, гӯшош сих нигаҳ дора, мега: «Э бача, нака, э бача, нака, э бача, нака, нака, э бача». Э, ма глоткаша меканам, дар пеши ма ӯ кора мекунам, мерам 50 сол тюрьма мешинам, калаша мезанам, мекафонам. Ҷа биё, ки ту вообще та и кора кардеси дар иҷа? Номус надора миллат, миллат номус надора, миллат мард надора, мард дар слова мондагӣ аст, халос. Миллат мард надора дига. Мард дар образ мондагӣ аст, дар слова мондагӣ аст. Дар образ мард мондагӣ аст. Мардаки мардакам, ман мегӯм ку, аз Хуҷанд як занак, як занак 300 мардака Россия мегира, мерава, дар раҳ отвечать мекунад. Як занак 300 мардак. Буча, апа, паспорто чӣ шид, апа? Шине, ҳозир ман худам гап зада ҳал мекунам, мега. Хаб шиштагӣ. Вақте ки мард, зан марда 300 каса отвечать мекунад дар як сарҳад, 300 мард барои хечон ҷавоб дода наметавонад, ки ҷои ӯ мардай? Бале. Ки ҷош дига, ҷош мардака? Кӣ мега дар Тоҷикистон мардак мондагӣ аст? Ман мегӯм, мондагӣ нест. Дар ҷои мардак аст ку, уҷа зан хор намешавад, уҷа фарзанд хор намешавад, уҷа фарзанд таи шата намемонад. Ҷоеда ки мард бошад, хел ҳам хел видуха дора, мард ай риша мондагӣ. Образ мард аст. Образ мард, дигар ғурур нест, ғурур нест. Ғурура гум кардем, номуса гум кардем, ифрата, ҳамаша гум кардем, мутаассифона. Ҳамаша гум кардем, ина результат. Облава набояд. Солои аввал, солои аввал бигем ки инсонҳо хел ба тарс аз дур дур қишлоқода наздик нашида, ҳо, лавлавакҳои қишлоқода гӯем ки чӣ мекарданд, одаморо ай кӯчаҳо, ай бозорҳо дур ҷо облава мекарданд. Имрӯз ҷогаи ховда даромада омада, ҷогаи ховда дар дуруни хона як инсон беиҷозат даромадан, ҳатто ки ҳақ дора унами инсон ку бикша, унамура бига ки беиҷозат даромад. Яъне ман надонистам ки аз чӣ мақсад дошт, но при этом я оружие и дар қонун аст. Дар ҳолати дар территорияи шахсии ту як кас медуроя, ҳақ дорӣ бикшиш ура. Самооборона, агар Самооборон, ҳақ дорӣ бикшӣ. Леки мардуми мо датаво рих шидагиянд, ки ҳавлии худша, дар дохили ҳавлии худаш фарзанди худша ҳимоя карда наметавонад. Ай пеши занаш гирифта рафтаистанд. Ина навори пештар клуб, ай пеши занаш гирифта рафтаистанд, ай ҷоги хобаш бурдаистанд. Барои ҳамон Бу чӣ мегӯед дигар? Барои ҳамон и чиза ё ки мардум мехеза, конкретно тағйир мета, ё ки набоша, дигар ин чиз тағйир намеёбад, ин чиз тағйир намеёбад ва моро садқаи ватану ватандорӣ кунад, барои он ки мо стоит нестем ватандорӣ. Беномус ватан ҳайф аст. Ватандорӣ барои мо ҳайф аст. Мо ватан гуфта лоф заданмон ҳайф аст. Пуст бигира ягон давлати дига, шояд мо ягон қонун ҷорӣ кунанд камтарак. Набоша, мо тоҷико якдигарра мехӯрем, гӯштомона халос мекунем. Ба ин рафтормон мо надорем, правила надорем, мо фақат якдигарра мехӯрем. Ё ки ягон ки бигира, моро соҳибӣ кунад, ягон қонун буброра, ки мо тоҷико якдигарра нахӯрем, мо тоҷикхӯрӣ накунем худмон якдигарра, ё ки дар ихтиёрмон бимонанд, мо якдигарра мехӯрем. Инами инами аст давлатдории мо. Бале. Барое ки миллат, мард беномус шид. Ки облава оддитарин чизе барои пеши ӯ корода. Не, мегӯед чи, облава оддитарин нест, облава хеле нигаронкунанда аст. Не, дар пеши ин чизое ки, дар пеши ин чизое ки мегзара, дар пеши ин чиз оддитарин чиз аст. Не, дар пеши вай ҷиноятҳо, мисол мегӯянд, дар дигар чизо это оддитарин шояд бошаду, лекин последствия безеб дорад. Хеле ин последствияш охираш хуб нест. Ягон безеб нест. Последствия хуб надорад, ман чунин фикр дорам. Не, ягон чи нест. Оле чи дама сайку ташриф да мега, ки ту чанд солагӣ та зан намегирӣ, мега, баъд мега, баъд ю мега, баъд ю мега, дига одат мекунӣ, дига зан дар корат намешава, мега. Ки мардум одат мекунад, уже одат кардагианд. Як каса бардоштестан, чия, мега, облава. Шояд ура киштеста бошад, шояд ура дуздидеста бошад, шояд ура баранд, дар орган запчасть кунанд, бифурӯшанд, мега, облава мерава. Якчи дигараша бинед. Облава мегӯянд, медоранд, баъдан мегӯяд, ки не, вай ҷиноят кардагӣ буд, вай дуст, вай дуздӣ карда буд, фалон вақт дар фалон ҷо дуздӣ кардагӣ буд ё ин ки фалон кори дигар кардагӣ буд. Агар ки мардум хесе нахе интернету буромада шориш кардан, мегӯяд, ки не, вай ҷиноят кардагӣ буд. Мегиранд, дар гарданаш, мало того что вай облава медузан, мебаранд, боз мегиранд, ҷинояткор дар гарданаш мезананд. Ҷиноят вместо того что мебаранд, ҷиноят мекунанд. И беномусии мардума нишон медиҳад, бенанг будани мардума нишон медиҳад. Дуруст. Барое ки ин мардум, ин миллат мард надорад. Ин миллат марде надорад, ки ӯ мардаш ғурур дошта бошад, номус дошта бошад. Мегум, ки ҳозир ман як навор кунам, инамҷо ҳозир як фирма бикушом. Фирма кушодан ку ҳичи пул, ҳичи наместа. Мисол, ҳозир ман 1000 долларда мекунам строительный фирма, якта лицензия мегирам строительный. Ҳозир ман мегум, мада 300 нафар дар кора ку, 300 000 нафар мада меброяд, ки чӣ хеле биёмад. 1 миллион нафар шуморо тамошо мекунад. Бо взятка предлагать мекунанд: ака, ма биём ку, як моҳа ойлик майта, 2 моҳа ойлик майта. Бумада взятка предлагать мекунанд, ма биём, я бало ку, ма биём. Ина бинеди, як чи дигара бинед. Ина мардума чиш гӯям, ки сахт нарасад, мардума ғурур аст, мардума ҳисси миллатдӯстиш. Не, сахт нарасад.